мисол чеснок харидани омадам. Чеснок мисол чиз фоиданок аст барои пешгирии вирус. ина 1 килош ҳамин вақте ки якум омадагӣ ба ай 8 сомон, ай ҳама нағзиш то 12-15 сомон буд. ҳозир акун ин 30 сомон ба буромад. ин 30 сомон буромад. Мана чесноки вай чеснок нест ягонҷоба. Килош 80 сум то 120 сомона буромад. Барои чӣ ки вай чеснок ай Хитой меомад. Ҳозир роҳҳо маҳкам. талабот инаха ин ба имбир ба лимон ба чеснок ба камтар зиёдтар шуда гардиш.